Общем, падарам розӣ шуданд тӯя моба. Боз гуфтанд, ки ба шумо як хона тӯҳфа мекунанд, як мошин ва як бизнеси тайёр. Бизнес? Но якта нюансаш ҳаст: шумо бояд падари мана дадаҷон гуфта гардед. Сефта накун. Дадаҷон мегӯед. Не, охи, то бача кӯча ма дадома дадоҷон намегӯму. Тоба ки, ой, сали обрӯ ҳай, обрӯ ҳай. Бовар кун. Я мана вай қарздор. Ҳа, пага метиҳам гуфтагиш ба як маҳ шуд. Ҷабидако, шумо қарздор ман? Қарздорӣ. 5000. Таната пашту. Задо. Ако, пула кай метид сосиама? Ами қарздор? Ако, пула ҳозир этид, шумо адом мекушам, фаҳмидида? Мо се кас мо мекушам, ако. Ҳозир як минут, як минут, ҳал монам ма. Ҷон дилам, ҳатто дadaҷонам ба телефон кунед.